ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии пайғом аз телевизиони симои шаҳри Панҷакент манзуратон аст. Дар студия бо шумо Муиса Атамуллоева ва коргардон Хайём Ҷуреев мебошем. сафари кории раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба ҷамоатҳои деҳот ҷиҳати шиносоӣ бо рафти омодагиҳо ба 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон идома дорад. Ба идомаи мавзӯъ таваҷҷӯҳ намоед. дар ҷараёни сафар ба ҷамоат деҳоти Амондара раис шаҳр Абдухолиқ Холиқзода аз масъали таҳсилоти миёнии умумии рақами 19 дидан намуда, иқтидоми омӯзгорон ва аҳолии деҳаро бобати сохтмони 4 синфхонаи иловагӣ шоистаи таҳсин донист. Бо зид аз толори варзиши дабистон суҳбат ба омӯзгорон ки инҷо Абдухолиқ Холиқзода анҷом дод, ҳамзамон вазифагузориҳо бобати сазовор истиқбол гирифтани 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон далел буд ки рушди соҳаи мактуби маориф дар маркази таваҷҷӯҳи роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокими давлати шаҳр қарор дорад. Абдухолиқ Холиқзода аз майдони варзишӣ дар маркази ҷамоат дидан кард ва масъулони ҷамоатро ҷиҳати рушди соҳаи варзиш вазифадор сохт ва гуфт ки бунёди варзишгоҳ як тарафи кор асту самаранок истифода бурдани он масъалаи аз он муҳимтар. Баъдан дар бинои ҷамоат деҳоти ёрӣ раис шаҳр бо зарардидаганони офати табиӣ суҳбат карда арзу дархостҳои онҳоро шунид ва таъкид намуд ки кӯмакдасткирии мардуми зарардида ҳамвора дар мадди назари роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокими давлати шаҳр қарор дошту имрӯз ҳам қарор дорад. Сипас раис шаҳр ва ҳайати ҳамроҳонаш ба ҷамоати деҳоти ёрӣ омаданд. Холиқзода Абдухолиқ инҷо таваҷҷӯҳ ба фаъолияти маркази савдо намуд. баъзи маслиҳатҳои худро барои ободии атрофи иншооти мазкур пешниҳод дошт ва гуфт ки имрӯз ҷомеа аз ҷумла дар ҷамоати деҳоти ёрӣ ба сохтмони мактаб, кӯдакистон, муассисаҳои фарҳангӣ ва дигар иншоотҳои хизматрасонӣ бештар ниёз доранду хуб мешуд агар соҳибкорон ба ин тарафи масъала низ таваҷҷӯҳ зоҳир мекарданд. дар идомаи сафар Абдухолиқ Холиқзода бо бунёди масъалаи дантонпизишкӣ, чойи амудӣ шинос шуда иқдоми соҳибкоронро дар ин самт дастгирӣ кард ва гуфт ки роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокими давлати шаҳр ҳамеша чунин ташаббусҳоро дастгирӣ кардаву имрӯз ҳам чунин мақсад дорад. минтақаи сохтмони пул дар назди деҳаи V6 иншооти дигаре буд ки ба он Абдухолиқ Холиқзода таваҷҷӯҳ намуд. ӯ истифодаи техникаро инҷо ҷонибдорӣ карда аз роҳбарияти муассисаи давлатӣ роҳсозии рақами 26 вусъати кор ва ҳарчи зудтар мавриди истифода қарор додани иншооти мазкурро талаб намуд. сохтмони майдончаи варзишӣ дар деҳаи Дашти Қозӣ аз тарафи раис шаҳр ҷонибдорӣ пайдо намуд ва ӯ ба соҳибкор барои чунин иқдомаш изҳори сипос карда боварӣ изҳор дошт ки иншооти мазкур сари вақт мавриди истифода қарор хоҳад гирифт. минтақаи охирине ки аз он раис шаҳр дида намуд бунёди манзилҳо барои зарардидагони офати табиӣ дар деҳаи Киштӯдак буд. Абдухолиқ Холиқзода аз сохтмонҷон талаб намуд ки барои ҳарчи зудтар ба истифода додани биноҳо тадбирҳои зарурӣ андешанд. бо ҳамин сафари навбатии кории раис шаҳр Абдухолиқ Холиқзода аз ҷамоатҳои деҳот ҷиҳати шиносоӣ бо ҷараёни омодагӣ ба 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон хотима ёфт. Язнуқул Мавлонов, Шовсан Солиев аз сафари кории раис шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ба ҷамоатҳои деҳот. дар толори хурди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ таҳти роҳбарии муовини якуми раиси шаҳр Муҳаммад Содир Сафарзода ҷаласа доир гардид. тавсилоти бештар дар гузориши хабарнигорони мо. дар ҷаласа роҳбарони ташкилоту муассисаҳои гуногун ва раисони маҳаллаҳо иштирок доштанд. тақсимоти пурраи китоби тоҷикон дар айвонҳои биноҳои баландошёна насби байрақи ҷумҳурии Тоҷикистон, рамзи 30-солагии истиқлолият, ору додани пештоқи биноҳои кӯчаҳои шаҳр, маҳаллаҳо, муассисаҳову ташкилотҳои гуногун бо шиору овезаҳо, чарғон кардани шаҳр, тозагии маҳаллаҳо, ҷорӣ кардани тартибот дар роҳҳои пиёдагард ва ташкили барномаҳои консертӣ дар ҷамоатҳо аз масъалаҳои рӯзномаи ҷаласа буданд. муовини аввали раиси шаҳр Муҳаммад Содир Сафарзода ба роҳбарони ташкилоту идораҳо ва раисони маҳаллаҳо дастур дод ки шаҳру деҳоти Панҷакентро пурра ба пешвози 30-солагии истиқлолият омода намоянд. раисони маҳаллаҳо супориш гирифтанд ки баҳри тозагиву ободии кӯчаҳо ҳашарҳои умумӣ ташкил намуда барои намои идона гирифтани онҳо кӯшиш ба харҷ диҳанд. ҳамзамон масъулони шӯъбаи фарҳанг мусоидат намоянд то дар ҷамоатҳои деҳот бахшида ба рӯзҳои ҷашни истиқлолияти давлатӣ барномаҳои рангини консертӣ ба роҳ монда шаванд, таъкид намуд Муҳаммад Содир Сафарзода.
маврид ба зикр аст ки саҳми фаъолзанонро дар сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон арзишманд медонад. зин рӯ аз масъулини бахши кор бо занон ва оилаи назди мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен муовини аввали раиси шаҳр даъват ба амал овард то баҳри арзанда истиқбол гирифтани иди истиқлолияти давлатӣ фаъолзанони маҳаллаҳоро ҷалб созад ба баркардани либосҳои миллӣ ба суннату оинҳои аҷдодиро тарғиб намоянд. ҳамчунин ба роҳбарияти бозори марказӣ супориш дода шуд ки тартиботи ҷамъиятиро дар назди дарвозаҳои бозор ҷорӣ карда ба савдои кӯчагӣ роҳ надиҳанд. мардуми панҷакенти бостонӣ ки дорои фарҳангу маънавиёти кӯҳанбунёданд бояд маданияти баланди шаҳрнишинеро нишон диҳанд. истиқлолияти давлатӣ барои миллати тоҷик арзиши муқаддасу сарнавиштсоз аст. мо бояд ба қадри ин меваи ширин бирасем ва 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро бо дастовардҳои арзанда пешвоз гирем, таъкид кард дар фароварди суханони хеш муовини аввали раиси шаҳр муҳаммад содир сафарзода. гузориши фирӯза одилзода ва зарҳуни неъматулло аз мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен. бо мақсади беҳтар намудани таъмини аҳолӣ бо оби нӯшокӣ роҳбарияти корхонаи давлатии фаръии обтаъминкунӣ ва канализатсия тадбирҳо меандешад. гузориши хабарнигорони мо аз пойгоҳи обкашии зарафшони ин корхона. таваҷҷӯҳ намоед. бо мақсади беҳтар намудани фаъолият роҳбарияти корхонаи давлатии обтаъминкунӣ ва канализатсияи шаҳри Панҷакен дар ҳамкорӣ ва дастгирии Бонки Аврупои рушд тадбирҳо андешта истодааст то ки вазъи бо оби нӯшокӣ таъмин будани аҳолӣ беҳтар гардад. бо ин мақсад имрӯзҳо дар пойгоҳи обкашии зарафшон корҳои таҷдиду аздамсозӣ идома доранд. ман сармуҳандиси корхонаи обтаъминкунӣ ва канализатсия Мустафои Фирӯзо. корҳо идома ёфта истодааст. як чори амуди пухта ба анҷом расонида шуд. насосҳо ҳозир қариб ки ҳамаш оварда шуд. моҳҳои наздик пас аз ба истифода супордан обтаъминкунӣ истифодаш камтар беҳтар мешавад. назар ба иттилое ки аз сармуҳандиси корхона Резо Мустафоев гирифтем, ҳоло корҳои таҷдиду аздамсозӣ ҳамчунин дар пойгоҳи обкашии Қайнар ва пойгоҳи нави обкашии мавзеи Халифа Ҳасан бо 2 ҳавзи ғунҷоишаш 1000 метри мураккаб ва 2 чоҳи амудӣ низ идома дорад ки ҳадафи асосии он захираи зарурии оби нӯшокӣ дар ин манбаъҳо ба ҳисоб меравад. умеду боварӣ дорем ки тадбирҳои андештаи масъулони корхонаи давлатии фаръии обу канализатсия дар самти хизматрасонии беҳтар ба аҳолӣ боздеҳи хуб медиҳанд. барномаро идома медиҳем. корҳои ободонию созандагӣ дар шаҳрамон бахшида ба 30-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон идома дорад. дар ин раванд рангубори истгоҳҳо мисол шуда метавонад. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши дигари барномаи иттилоотии пайғом. бо мақсади амалӣ намудани фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон корҳои ободонию созандагӣ ва сабзухӯрамгардонӣ дар шаҳри Панҷакен идома доранд. бо ибтикори мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр корҳои ободонӣ бахшида ба таҷлили 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон вусъат ёфта истодаанд. истгоҳҳои шаҳр аз нав таъмир гардида бо рангу бори ҷолиб оро дода мешаванд. ҳамчунин дар истгоҳҳо шиёру овезаҳо насб гардонида шуда истодаанд. ман сокини шаҳри Панҷакен Усмонов Ҷовид. мана ба туфайли 30-солагии ҷашни истиқлолият мана ободиҳо рафта истодааст. мана истгоҳҳои мошинҳои сабукравро мана таъмин карда истодаанд. аз раиси шаҳрамон, аз ҳукумати шаҳр мо ташаккури зиёд мегӯем. ин иқдом баҳри сазовор ҷашн гирифтани 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон амали хайру ибратбахш буда сокинони шаҳрро рӯҳбаланд менамояду ба диёри бостониямон намуди зебоӣ идона мебахшад.
то рӯзи ҷашни истиқлолияти давлатӣ дар ин росто таъмиру зебо гардондани истгоҳҳои шаҳр идома меёбанд. Бояд зикр кард, ки раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ корҳои ободониро дар ҳудуди шаҳр тақвият бахшида, баҳри баланд гардондани фарҳанги шаҳрнишинӣ тадбирҳои муассир меандешад. Гузориши Фирӯза Одилзода, Хайём Ҷӯраев. кормандони ширкати Садо ва Симо бо мақсади беҳтар намудани сифати пахши барномаҳо ба таҷдиду азнавсозии манораи пахш шурӯъ намуданд. гузориши хабарнигорони мо дар ҳамин бора. ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар қатори дигар муассисаву корхонаҳо маъмурияти ширкати Садо ва Симо низ иқдом пеш гирифтааст, то баҳри бо сифати баланд пешниҳод намудани барномаҳои телевизион ва радио дар манораи пахш як қатор корҳои таҷдиду азнавсозиро ба анҷом расонад. дар ин раванд аз ҷониби маъмурият ҳашари дастаҷамона ташкил гардида, кормандони ширкати Садо ва Симо тӯли як ҳафта ба корҳои таҷдиду азнавсозӣ машғул буданд. мавҷ паҳнкунандаи радио ва телевизион, ки то имрӯз якҷоя буд, дар натиҷаи заҳмати кормандон аз ҳам ҷудо намуда шуд, ки чӣ тавре гуфтем, ин бо мақсади беҳтар намудани пешниҳоди сифати барномаҳо ба аудитория аст. вобаста ба ин ҳамсуҳбат шудем бо директори ҷамъияти дорои маҳсулияташ маҳдуди ширкати Садо ва Симо Яздонқул Мавлонов. роҳбарияти ширкати Садо ва Симо дар шаҳри Панҷакент бо мақсади сазовар пешвоз гирифтани ҷашнвории хуҷастии давлату миллат 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мақсад гузоштааст, ки дар манораи пахш баъзе корҳои таҷдиду азнавсозиро анҷом диҳанд. аз ҷумла мо имрӯз мақсад гузоштем, ки маъмуш паҳнкунандаи радио ва телевизион ки то ин дам дар як ҷо қарор дошт, онро аз ҳам ҷудо кунем ва ин кор имкон медиҳад, ки сифати пахши барномаҳо хеле беҳтар шавад. бо ҳамин мақсад кормандони ширкати Садо ва Симо дар шаҳри Панҷакент ҳашар ташкил карданд ва имрӯз ҳашар қариб як ҳафта буд идома дорад. ман боварии комил дорам, ки кормандони ширкати Садо ва Симо ба ин мақсади худ албатта ноил мегарданд ва мо метавонем сифати пахши барномаҳоро хеле беҳтар намоем ва фикр мекунам, ки тӯҳфаи арзанда мегардад ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон. ширкати Садо ва Симо аз ҷумлаи васоити ахбори омма дар водии Зарафшон буда, онро низ метавон кӯдаки замони истиқлол номид, зеро он низ дар замони истиқлолият ташкил шудаву рӯз ба рӯз пешрафт намуда истодааст. ширкати Садо ва Симо минбаъд низ баҳри ба аудиторияи худ расонидани хабару рӯйдодҳои муҳим ва барномаҳои ҷолиб кӯшиш намуда, баҳри пахши барномаҳои сифатан нав ҳама чораҳои заруриро ба роҳ хоҳад монд. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Шоҳусайн Солеҳов барои барномаи иттилоотии Пайғом. бинандагони азиз, ҳоло бошад ба як хушхабари варзишӣ таваҷҷӯҳ намоед. дастаи футболбозони шаҳрамон дар сафар футболбозони ноҳияи Аштро бо ҳисоби 3-1 мағлуб сохтанд. бинандагони азиз, ҳоло бошад ба як эълон таваҷҷӯҳ намоед. мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр мутобиқи моддаи 18 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати давлатӣ дар асоси қарори раиси шаҳри Панҷакент аз 18 августи соли 2021 таҳти рақами 218 дар бораи эълон намудани озмун барои ишғоли мансабҳои холии маъмурии хизмати давлатии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва мақомоти худидоракунии маҳаллӣ барои ишғоли мансабҳои холии маъмурии хизмати давлатӣ озмуни кушода эълон менамояд. дастгоҳи раиси шаҳри Панҷакент, мудири бахши молия ва хоҷагии дастгоҳи раиси шаҳри Панҷакент, якҷой маоши мансабӣ 1246 сомоние. мутахассиси пешбари шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр, якҷой маоши вазифавӣ 924 сомоние. воҳидҳои сохтории мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, муовини сардори раёсати кишоварзӣ, якҷой маоши мансабӣ 1853 сомоние. сармутахассиси шӯъбаи корбозанон ва оила, якҷой маоши мансабӣ 1131 сомоние. ҷамоатҳои деҳот, сармутахассис заминсози ҷамоати деҳоти Амондара, якҷой маоши мансабӣ 1028 сомоние.
нозири мизи ҳарбии ҷамоати деҳотӣ Амондара якҷой маоши мансабӣ 841 сомонӣ. Сармутахассис заминсози ҷамоати деҳотӣ Ёрӣ якҷой маоши вазифавӣ 1028 сомонӣ. Сармутахассис заминсози ҷамоати деҳотӣ Лоиқ Шералӣ якҷой маоши мансабӣ 1028 сомонӣ. Сармутахассис сармуҳосиби ҷамоати деҳотӣ Лоиқ Шералӣ якҷой маоши мансабӣ 1028 сомонӣ. мутахассиси пешбар оид ба кишоварзии ҷамоати деҳотӣ Лоиқ Шералӣ якҷой маоши вазифавӣ 841 сомонӣ. сармутахассис заминсози ҷамоати деҳотӣ Вору якҷой маоши мансабӣ 1028 сомонӣ. сармутахассис заминсози ҷамоати деҳотӣ Рӯдакӣ якҷой маоши мансабӣ 1028 сомонӣ. сармутахассис сармуҳосиби ҷамоати деҳотӣ Шинк якҷой маоши вазифавӣ 1028 сомонӣ. сармутахассис заминсози ҷамоати деҳотӣ Фароб якҷой маоши мансабӣ 1028 сомонӣ. мутахассиси кишоварзи ҷамоати деҳотӣ Фароб якҷой маоши мансабӣ 841 сомонӣ. сармутахассис сармуҳосиби ҷамоати деҳотӣ Косатарош якҷой маоши мансабӣ 1028 сомонӣ. мутахассиси пешбар оид ба кишоварзии ҷамоати деҳотӣ Косатарош якҷой маоши мансабӣ 841 сомонӣ. нозири мизи ҳарбии ҷамоати деҳотӣ Косатарош якҷой маоши мансабӣ 841 сомонӣ. мутахассиси андози ҷамоати деҳотӣ Соҷина якҷой маоши мансабӣ 690 сомонӣ. мутахассиси пешбар оид ба рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи ҷамоати деҳотӣ Соҷина якҷой маоши мансабӣ 841 сомонӣ. сармутахассис сармуҳосиби ҷамоати деҳотӣ Саразм якҷой маоши мансабӣ 1028 сомонӣ. мутахассиси пешбар оид ба рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи ҷамоати деҳотӣ Саразм якҷой маоши мансабӣ 841 сомонӣ. нозири мизи ҳарбии ҷамоати деҳотӣ Саразм якҷой маоши мансабӣ 841 сомонӣ. барои иштирок дар озмон ҳуҷҷатҳои зерин пешниҳод карда мешаванд: ариза ба унвони роҳбари мақоми давлатӣ, варақаи шахсӣ ба ҳисобгирии кадрҳо бо 2 дона акси андозаи 4x6, тарҷумаи ҳол, нусхаи ҳуҷҷатҳо дар бораи таҳсилот, нусхаи дафтарчаи меҳнатӣ ба ғайр аз ҳолатҳое ки шахс собиқаи меҳнатӣ надорад, маълумотнома оид ба вазъи саломатӣ дар шакли 038, нусхаи гувоҳномаи рақами мушаххаси андозсупоранда, эъломия дар бораи даромад ва вазъи молумулкии худ аз нозироти андоз, нусхаи шиноснома, нусхаи билети ҳарбӣ барои шахсоне ки хизмати ҳарбиро адо намуданд, маълумотнома оиди надоштани доғи судӣ аз шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ, маълумотнома аз ҷойи зист. талаботи тахассусӣ барои ишғоли мансаби муовини сардори раёсати кишоварзӣ, таҳсилоти олии касбӣ, ихтисоси ба мансаби ишғолшаванда мувофиқ ки иҷрои самараноки вазифаҳои мансаби мазкури маъмурии хизмати давлатиро таъмин карда метавонад. 2 сол собиқаи хизмати давлатӣ дар мансабҳои категорияи сеюм ё 5 сол собиқаи умумии хизмати давлатӣ ё 6 сол собиқаи умумии меҳнатӣ, дониш ва малакаи роҳбарӣ, идоракунӣ ба нақшагирии раванди кор ва кор бо тобеон, малакаи хуби муошират бо аҳли ҷомеа, аз ҷумла маҳорати ба роҳ мондани ҳамкорӣ ҳангоми татбиқи манфиатҳои давлатӣ, малакаи кор бо компютер, талаботи тахассусӣ барои ишғоли мансаби мудири бахш, таҳсилоти олии касбӣ, ихтисоси ба мансаби ишғолшаванда мувофиқ ки иҷрои самараноки вазифаҳои мансаби мазкури маъмурии хизмати давлатиро таъмин карда метавонад. 3 сол собиқаи хизмати давлатӣ ё 4 сол собиқаи умумии меҳнатӣ, дониш ва малакаи роҳбарӣ, идоракунӣ ба нақшагирии раванди кор ва кор бо тобеон, малакаи хуби муошират бо аҳли ҷомеа, аз ҷумла маҳорати ба роҳ мондани ҳамкорӣ ҳангоми татбиқи манфиатҳои давлатӣ, малакаи кор бо компютер, талаботи тахассусӣ барои ишғоли мансаби сармутахассис, таҳсилоти олии касбӣ, ихтисоси ба мансаби ишғолшаванда мувофиқ ки иҷрои самараноки вазифаҳои мансаби мазкури маъмурии хизмати давлатиро таъмин карда метавонад. 2 сол собиқаи хизмати давлатӣ ё 3 сол собиқаи умумии меҳнатӣ, малакаи хуби муошират бо аҳли ҷомеа,
аз ҷумла маҳорати бароҳмондани ҳамкорӣ ҳангоми татбиқи манфиатҳои давлатӣ, малакаи кор бо компютер, талаботи тахассусӣ барои ишғоли мансаби мутахассиси пешбар ва нозири мизи ҳарбӣ, таҳсилоти олии касбӣ, ихтисоси ба мансаби ишғолшаванда мувофиқ ки иҷрои самараноки вазифаҳои мансаби мазкури маъмурии хизмати давлатиро таъмин карда метавонад, малакаи кор бо компютер, талаботи тахассусӣ барои ишғоли мансаби мутахассис, таҳсилоти олӣ ё миёнаи касбӣ ки иҷрои самараноки вазифаҳои мансаби мазкури маъмурии хизмати давлатиро таъмин карда метавонад, малакаи кор бо компютер, суроғаи қабули ҳуҷҷатҳо, шаҳри Панҷакент, хиёбони Рӯдакӣ 122, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, ошонаи дуюм, шӯъбаи ташкилӣ ва корбокадрҳои дастгоҳи раиси шаҳри Панҷакент. Телефонҳо барои маълумоти бештар 553 52 572 25 ва 92 606 73 40. бори дигар рақамҳои телефонро такрор мекунам 553 52 572 25 ва 92 606 73 40. роҳбарият ва кулли кормандони ширкати садо ва симо дар шаҳри Панҷакент ба рӯзноманигор Майсара Тиллоева нисбати вафоти модараш ҳамдардӣ баён менамоянд. бинандагони азиз, дар ҳамҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо тансиятиву хонаводиро хоҳонем. то барномаи дигар шоду пирӯз бошед. хайр.